салому алайкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводори канал ва мардуми қассоб. Баҳри шумо як гови қисир дутта зоидага асту, гов қисир мондаги аст. Сементар ҳолаташ хуб, мисли буқоҳо калон аст сомона. касоне ки харидор бошед, агар ман рақама дар зери навор мегузорам, занг мезанед, харидорӣ мекунед. ҳолаташ хуб аст, ягон хел касали бемориш нест. гов поидагӣ дӯстон, худтон мегӯянд ки ранг дида ҳол пурс. ҳолаташ хеле хушрӯ асту азмо. нархиш 38,000 сомонӣ мегӯянд, бо савдо мешавад дӯстон. хай рости ки вазни дақиқаш ман намедонам, тақрибан аз 500 кило боло бошад. аку ман ба фикри худам мегӯям, аммо бо ина тарозу нишон метад. касоне ки харидор бошад, дага 38,000 сомонӣ мегӯям, бо камутумаш ҳаст дӯстон. мана гов дутта зоидага аст, халос. ане ки ёш аст ин гов, шир надора, ҳисоби қисир буданаш. мана ҳолаташ бинед, мана ҳолаташ аст, оқибаш. хай морам гов азоб натем дӯсто. ҳамин гов хай бо нарху навои дақиқаша дар соҳибаш савдо мене. харидоро бошад, дигар ин қарор дорад дар ноҳияи масҷид, ҷамоати масҷид, минтақаи якум участка, колхози Сомониён. харидоро занг мезанед. рақами телефон 966 0504 дӯстон, метавонед занг занед, харидорӣ кунед. ҳай боқӣ сарбаланду хонобод бошед. ҳам соҳиби гов баракӣ ёбад, ҳам харидораш.